ассалому алайкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. имрӯз бозиҳои даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2018 баргузор мешаванд. Аниқтараш бозиҳои аввал ва дастаи Регартадаси шаҳри Турсунзода дар бозии нахустини худ дар даври нимниҳоӣ бар муқобили дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд дар варзишгоҳи Талко Арена вориди арсаи рақобат хоҳанд шуд. шумо гузориши мустақими моро аз ҷараёни бозии мазкур мустақиман тавассути шабакаи телевизионии варзиш метавонед тамошо кунед ва умедвор мешавем ки ин ду бошгоҳи соҳибноми футболи кишвар ки яке 6 дафъа Регартадас тавонистааст унвони қаҳрамониро дар ҷоми кишвар ба даст орад ва дигаре дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ки 4 дафъа дар мусобиқоти мазкур қаҳрамон шудааст ва қаҳрамони феълии ин мусобиқот дониста мешавад. бозии бисёр ҳам пурмазмуну диданиро дар нахустин дидори худ дар даври нимниҳоӣ манзури мову шумо хоҳанд кард. мо ба ин чиз аз самими дил умед мебандем ва интизорем ки ҳар дуи дастаҳоам бозии сифатан баландро давоми дақиқаҳое ки дар майдон қарор доранд манзури мову шумо карда бошанд. хуб, ҳоло пас аз чанд лаҳза ҳайати дастаҳоро ман барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. танҳо боз чанд нуктаи дигари муҳимро қабл аз шурӯи бозӣ метавонем ёдовар шавем. ин аст ки дастаи ғолиби ҷоми Тоҷикистон дар соли 2018 чӣ тавре ки шумо медонед ҳаққи иштирок дар ҷоми конференсияи футболи Осиёро ба даст хоҳад овард. Хуҷанд ки дар чемпионат бисёр муборизаи танготанг бурд бо дастаи Истиқлоли пойтахт дар бозии ҳалкунанда дар даври 18 ки барои 6 имтиёз буд шогирдони Нумонҷон Юсуфов дар пойтахт аз Истиқлол бо голи ягонаи Шеридин Бобоев дучори бохт шуданд ва Хуҷанд ба эҳтимоли зиёд унвони қаҳрамониро аз Истиқлол мавсими ҷорӣ низ гирифта наметавонад. аз ҳамин сабаб ҳам таваҷҷӯҳи асосии футболбозони соҳили Рудисир барои муваффақият дар ҷоми кишвар хоҳад буд, вале барои ин бояд садди бисёр ҳам мушкили Регартадасро ки дар даври нимниҳоӣ шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев дар майдони худ доимо рақиби нобоб ҳастанд барои дилхоҳ дастаи Лигаи олии футболи кишвар бояд гузаранд. бозии ҷавобӣ бошад санаи 21 октябр дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри Хуҷанд баргузор хоҳад шуд. барои шурӯи ин бозӣ ҳама чиз омода аст ва садои уштаки довари марказ Беҳрӯз Муртазоев баланд мешаваду бозиро аз маркази майдон футболбозони Регартадас шурӯъ карданд. онҳо бо пироҳанҳои одатии худ рангаш сурх майдондорӣ хоҳанд кард ва Хуҷанд бо пироҳанҳои рангаш кабуд ки пироҳанҳои анъанавии футболбозони соҳили Рудисир аст имрӯз бозиро шурӯъ карданд. биёед ман шуморо бо ҳайати дастаҳо шинос кунам. ибтидо аз дастаи Регартадаси шаҳри Турсунзода шурӯъ мекунем. дарвозабон рақами 25 Рустам Ризоев. инҷо имконият барои футболбозони дастаи Хуҷанд аст ва Фарҳод Тоҳиров аввалин кӯшиши футболбозони Хуҷандро хост бо зарба ҷамъбаст кунад. зарбаи ӯро ҳам дидем, аммо зарба он қадар дақиқ набуд. хуб, ба ғайр аз Рустам Ризоев дар ҳайати Регартадас футболбозони зерин бозиро шурӯъ карданд. дар хатти дифоъ рақами 6 Саидамири Саидаҳмад, рақами 5 Далер Тухтасунов, рақами 33 Бахтиёр Қаландаров, рақами 12 Акбар Бобомуродов, дар хатти ним муҳофиза Ойбек Абдуғаффоров, рақами 14 рақами 77 Абдусамад Ҳоҷибоев, рақами 20 Ҳикматулло Расулов ва рақами 2 капитани даста Сафарали Каримов аст. имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд аст, аммо пештар аз ин аллакай кӯмакдовар дар ин ҳолат офсайдро ба инобат гирифта буд. футболбозоне ки дар хатти ҳуҷуми дастаи Регартадас ҳастанд имрӯз 2 нафарро ташкил мекунанд. Амирҷон Сафаров рақами 11 ва рақами 10 Наврӯз Рустамов. тибқи раддабандие ки айни замон дар гӯем ба мо маълум мешавад 4-4-2 интихоб кардааст сармураббии Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев барои бозии имрӯза. ҳайати дастаи меҳмонон бошад барои бозӣ ба таври зайл аст. дарвозабон рақами 88 Алексей Матросов. футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд аз самти чап ба рост Манучер Ахмедов, рақами 22 рақами 3 Вусел Магерамов, рақами 19 Хуршед Бекназаров ва рақами 98 Димитро Бандар. футболбозоне ки дар хатти ним муҳофиза ҳастанд Обиҷон Ҳакимов, рақами 17 рақами 12 Ҳасан Рустамов ва ҳамчунин Дилшодҷон Каримов, рақами 23. онҳое ки дар хатти
ҳуҷум мебошанд. Дилшод Бозоров рақами 10, рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев ва рақами 11 Фарҳод Тоҳиров. Сармураббии даста Нумонҷон Юсупов мебошад ва бо се ҳамлагар бозиро футболбозони Хуҷанд имрӯз шурӯъ карданд. Хоҳем дид ки ин чӣ натиҷае медиҳад. Қоида вайронкуниро инҷо довари марказ дар ҳамин лаҳза ба инобат гирифта истодааст. Ёдовар мешавем ки гурӯҳи доварон имрӯз бо сарварии Беҳрӯз Муртазоев аз шаҳри Душанбе бозиро ҳакамӣ хоҳанд кард. Ба ӯ кӯмак мекунанд Вафо Қараев аз шаҳри Нав ва Ҳасан Каримов аз Норак. Довари эҳтиётӣ Амирҷон Хоркашев аз шаҳри Душанбе мебошад. Нозири доварон Азизов Насриддин аз ноҳияи Қубодиён аст ва комиссари бозӣ Эраҷ Носеев аз шаҳри Душанбе мебошад. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ. Имконияти бисёр хуб буд барои футболбозони дастаи Регартадаст ва дар маркази майдон боз ҳам онҳо бо тубрабоии худ ҳуҷуми навбатиашонро оғоз мебахшанд. аввасити канори чап имкони партофт кардан аст ба дохили ҷаримагоҳ. Партофтам анҷом дода шуд. Зарба аз ҷониби Ҳикматул ин аз ҷониби Ойбек Абдуғаффоров буд ва зарба иҷро кардаи Ойбек аз ҷониби футболбозони Хуҷанд бартараф карда шуд. ва футболбозони Регартадаз омодагӣ мебинанд ки тӯбро аз аут ба бозӣ дароранд. Амирҷон Сафаров муборизаи ӯ қоидаи бозиро вайрон карданд бар муқобили Амирҷон ва Ҳасан Рустамов дар ин вазъият даст ба қоида вайронкунӣ зад. каме осеб ҳам бардоштааст нимувозигари дастаи Хуҷанд пас аз бархӯрде ки бо Амирҷон Сафаров дошт. аммо дар ҳамон лаҳзаи бархӯрди онҳо дақиқан маълум буд ки қоидаи бозиро маҳз нимувозигари дастаи Хуҷанд вайрон кардааст. як бора 4 футболбози дастаи Регартадаст дар назди тӯб қарор доранд. ва ҳоло пас аз машварат ҳамагӣ 2 нафари онҳо боқӣ монданд. ба эҳтимоли зиёд Ҳикматулло Расулов ё ин ки капитани даста на Ҳикматулло зарбаро анҷом медиҳад. бисёр ҳам зарбаи қавӣ ва сейви олиҷаноби Алексей Матросов дар оғози бозӣ тавонист ки дастаашро аз голи муқаррар наҷот диҳад пас аз зарбаи ҷаримавие ки дар иҷрои Ҳикматулло Расулов буд. ин аввалин вазъияти хавфнок дар бозии имрӯз аст ки дастаҳо ба вуҷуд оварданд. Регар фишорро метавонад идома бахшад, зеро онҳо ҳуқуқи иҷроиши зарбаи кунҷиро пайдо карданд. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам як имконият. акнун дарвозабон натавонист ки дар ҳамин вазъият ҳангоми баромадан аз дарвозаи худ монеъ эҷод кунад барои иҷроиши зарба ба футболбози хатти дифои дастаи Регартадаст. Саидамири Саид Аҳмад буд ки зарбаро анҷом дод муҳофизатгари дастаи Регартадаст, аммо ин зарбаи ӯ каме баландтар аз зири дарвозаи Алексей Матросов аз майдон берун шуд. ёдовар мешавем ки бинандагони арҷманд бо сабаби он ки мунтахаби асосии кишварамон дар мусобиқоти ҷоми тиллоии кишвари Бангладеш иштирок карданду то ба финали он баромаданд аз Фаластин дар иҷроиши силсилаи зарбаҳои пеналти 4-3 шикаст хӯрданд. баргузории бозиҳои ҷоми кишвар каме пештар ба нақша гирифта шуда буд. инҷо ҳуҷуми футболбозони Хуҷандро ибтидо бубинем аз канор гузариши футболбози мазкур. имконияти зарба задан ҳаст. зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев ва дарвозабони Регартадаст низ инҷо тӯбро ба дасти худ гирифт. Рустам Ризоевро дар ҳамон ҷоми тиллоии Бангладеш беҳтарин дарвозабони мусобиқа эътироф карданд. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ аст ва ишора карда мешавад ки дар вазъияти мазкур тӯб аз майдон берун шуда буд ҳангоми гузариши футболбозони дастаи Хуҷанд ва аз назди дарвоза бояд Рустам Ризоев тӯбро ба бозӣ дарорад. хуб гуфтем ки мунтахаби кишварамон дар ҷоми тиллоии Бангладеш иштирок кард. Амирҷон Сафаров суратафзои ӯ гузаришаш аст. Хуршедбек Назаров партофт ба дохили ҷаримагоҳ. чӣ гуна вазъияти хавфнок буд. Амирҷон бо суратафзои худ бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнокро ба вуҷуд меорад. ҳоло имконияти иҷроиши зарбаи кунҷӣ барои футболбозони Регартадаст ба вуҷуд омад. Сафарали Каримов партофт мекунад ба Ҳикматулло Расулов. Ҳикматулло гузариши ӯ ҳуҷумро метавонад Ҳикматулло идома диҳад. партофт ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ кор кард. каме пештар Ҳикматулло бояд
партофтро анҷом медод, вале дидем каме сабр кардани ӯ боис бар он шуд ки дифогари Хуҷанд имкони партофт карданро барои ӯ маҳдуд намояд. зарбаи кунҷӣ, ин навбат Сафаралӣ Каримов, капитани Регартадас ба дохили ҷаримагоҳ партофт мекунад. мубориза дар дохили ҷаримагоҳ идома дорад. футболбозони Хуҷанд инҷо бартариро соҳиб шуданду ҳуҷуми навбатии худро хостанд оғоз бахшанд, вале мувозинатро аз даст додани Дилшод Бозоров боис бар он шуд ки ин ҳуҷуми ояндадори Хуҷанд қатъ карда шавад. аз ҳайати дастаҳои Регартадас ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд 4 нафари футболбозон барои иштирок дар ҷоми тиллоии Бангладеш даъват шуда буд. ҳамчунин аз ҳайати ду дастаи дигари Лигаи олии футболи кишвар аз Истиқлол 10 футболбоз ва аз дастаи клуби марказии варзишии Артиш Помир низ 3 футболбоз ҷалб шуда буданд барои иштирок дар ҷоми тиллоии Бангладеш ва дидем ки мунтахабамон бисёр иштироки хуб дошт. гарчанде аз гурӯҳ бо ҷои дуюм баромадем, вале тавонистем дар даври нимниҳои Филиппинро бо ҳисоби 2-0 шикастем. ҳоло қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад, аммо дар финал бахти мо нахандид. маҳз аз ҳамин сабаб ки баргузории бозиҳои аввали даври нимниҳои ҷоми кишвар бояд дар анҷоми ҳафтаи гузашта баргузор мешуданд, каме ба таъхир афтоданд ва дар миёнаи ҳафтаи мазкур мебинем бозиҳои нахустини даври нимниҳои ҷоми кишвар баргузор шуда истодааст. имконияти футболбозони Регар Абдусамад Ҳоҷибоев зарбаро анҷом дод, аммо зарбаи ӯро муҳофизатгарони Хуҷанд тавонистанд бартараф кунанд. мубориза дар маркази майдон идома дорад. туб аз як даста ба дастаи дигар мегузарад. зуд ин чиз ба чашм расида истодааст ва акнун қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Далер Тухтасуновро аз по меафтонанд. собиқ футболбози дастаи Хуҷанд ҳам ҳаст. ҳамзамон Далер Тухтасунов албатта таҷрибаи хуби бозӣ дар чандин бошгоҳҳои Лигаи олии футболи кишварро Далер дорад. партофт карда мешавад аз ҷониби ҳамдастаҳои ӯ ба самти пеш, вале бубинед дар ин канор ки Сафаралӣ Каримов аст натавонист тӯбро соҳиб шавад дар ҳамин лаҳза. хуб, дар мавриди роҳи тай кардаи ин ду дастаҳо то ба марҳилаи мазкур низ агар суҳбат кунем аз эътибор холӣ нахоҳад буд. бинандагони арҷӯҳам қуръакашии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2018 ки санаи 25 май дар шаҳри Душанбе дар қароргоҳи Федератсияи футболи кишвар доир шуда буд. гӯем иштирокчиёни марҳилаи асосиро маълум кард. инҷо бидуни қоида вайронкунӣ Бахтиёр Қаландаров тӯбро аз футболбози дастаи Хуҷанд гирифт, аммо ин вазъият акнун бартараф карда мешавад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро айни замон мебинем ва кӯмакдовар аз канор ишора карда истодааст ки бояд тӯбро аз назди дарвоза Рустам Ризоев ба бозӣ дарорад. хуб, як ҳуҷуми навбатии хафноки футболбозони дастаи Хуҷандро дидем ки бартараф карда шуд аз ҷониби бозигарони Регар ва дар ҳол меҳмонон боз ба ҳуҷум гузашта истоданд. аз канор қоидаи бозӣ вайрон карда шуд бар муқобили Ҷаҳонгир Эргашев. ҳоло имкони ҷӯишии зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Хуҷанд даст медиҳад. хуб, капитани даста Манучер Ахмедов барои ҷӯишии зарбаи ҷаримавӣ вазифадор мешавад. бештари вақт албатта зарбаҳои ҷаримавие ки аз масофаи дуртар иҷро карда мешаванд маҳз капитан иҷро мекард ё ин ки Бахтиёр Чориев, муҳофизатгари дигари дастаи Хуҷанд, аммо ӯ имрӯз дар ҳайат нест. Манучер
партофти ӯ имкониёти бисёр ҳам хуб буд барои футболбозони Хуҷанд, аммо ин вазъият бартараф карда шуд. Дарҳол ҷавоби футболбозони Регар Тадазро хоҳем дид. Тӯб аз майдон берун мешавад. Сафарали Каримов натавонист ки онро дар майдон нигоҳ дорад. Хуб, ибтидо чун солҳои гузашта дар ҷоми кишварамон марҳилаи муқаддамотӣ ё ин ки интихобӣ доир шуд дар он дастаҳое ки аз Лигаи дуюм ва Лигаи якуми футболи кишвар буданд иштирок карданд ва дар натиҷаи бозиҳои марҳилаи интихобӣ 7 дастаи Лигаи олии футболи кишвар ва як даста аз Лигаи дуюми кишвар, дастаи Сомон аз ноҳияи Данғара тавонистанд ба даври асосии мусобиқот роҳ пайдо кунанд ва дар ин давр бошад 8 дастаи Лигаи олии футболи кишвар ба дастаҳо ба иштирокчиёни дигар ҳамроҳ шуданд ва дар маҷмӯъ 16 даста дар марҳилаи асосии иштироки худро дар ҷоми кишвар дар соли ҷорӣ шурӯъ карданд. Хуб, дастаи Хуҷанд дар бозии даври ҳаштякниҳоии худ бар муқобили дастаи Сомони ноҳияи Данғара рақобат кард ва ёдовар мешавем ки Хуҷанд ба ҳайси қаҳрамони феълии ҷоми кишвар ва Сомон бошад ҳамчун дастае ки аз Лигаи дуюми футболи кишвар намояндагӣ мекунад. Бозиҳоро шурӯъ карданд. Ва дар бозиҳои аввали худ Хуҷанд он қадар мушкилии зиёд эҳсос накард, чаро ки футболбозони соҳили Руди Сир тавонистанд бо фарқияти зиёди тӯбҳо дастаи Сомонро шикаст диҳанд. Инҷо Ҷаҳонгир Эргашев, партофти ӯ ба канор. Каримов тӯбро қабул кард, аммо ӯ дар ҳолати ғайрибозӣ будааст. Дар ин бора боз ҳам кӯмакдовар бо боло бардоштани байрақчаи худ ба мо ишора карда истодааст. Гуфтем ки Хуҷанд тавонист бо ҳисоби калон дастаи Сомони Данғараро шикаст диҳад. Ҷамъи бозии рафту баргашти даври ҳаштякниҳоӣ 7-1 ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд ҷамъ шуд. Регар Тадаз бошад баръакс дар даври ҳаштякниҳоӣ дучори каме мушкилӣ шуд. Онҳо дар бозии нахустини худ пешсафи Лигаи олии футболи кишвар Истарафшанро дар ҳамин майдон 1-0 шикаст доданд, аммо дар бозии ҷавобӣ 2-1 шикаст хӯрданд. Ҳикматулло Расулов, гузариши ӯ зарба ҷониби дарвоза бартараф карда мешавад аз ҷониби муҳофизатгарон ва боз ҳам кӯшиши навбатии футболбозони Регар Тадаз, аммо зарбае ки ҳоло анҷом дода шуда аз ҷониби Ойбек Абдуғаффоров хело ҳам ноаниқ ва баландтар аст. Тири дарвозаи Алексей Матросов аз майдон берун мешавад. Гуфтем бозии ҷавоби Регар Тадаз бар муқобили Истарафшан дар сафар душвор барои бозигарони шаҳри Турсунзода ҷамъбаст шуд. Онҳо 2-1 шикаст хӯрданд, аммо бо голе ки дар сафар ба ҳадаф расониданд тавонистанд бозиро дар маҷмӯъ 2-2 кунанд ва маҳз бо дар назардошти голи дар сафар задаашон онҳо рохати даври 4-1 соҳиб шуданд. Дар маркази майдон футболбозони Регар назорати тӯбро дигар бора ба худ бармегардонанд. Аз канор Ҳикматулло Расулов бисёр ҳам фаъол аст. Пайваст шудан ба ҳайати тими миллии кишвар мебинем ба ӯ таъсири бисёр ҳам хуб гузоштааст ки Ҳикматулло чӣ дар бозиҳои ҷоми тиллоии Бангладеш ва чӣ имрӯз фаъолона бозиҳоро пушти сар карда истодааст. Хуб, дар даври 4-1 дастаи Хуҷанд дар бозии аввал дар сафар дар Ҳисор Барқчиро 2-0 шикаст дод бо голҳои Дмитрий Гарбушин ва Ҷаҳонгир Эргашев. Аммо дар бозии ҷавобӣ футболбозони Хуҷанд каме дучори мушкилӣ шуданд, чаро ки онҳо 2 гол ба тури дарвозаи худ сар доданд ва танҳо дар иҷроиши силсилаи зарбаҳои пеналти тавонистанд рохати даври нимниҳоиро барои худ таъмин кунанд. Биёед ба имконияти футболбозони Регар Тадаз тидо мутаваҷҷеҳ мешавем. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ва зарба анҷом дода мешавад. Инҷо аз ҷониби футболбозони Регар Тадаз имконият буд. Наврӯз Рустамов, ҳамлагари марказии даста, зарбаро бо сар анҷом дод. Чӣ гуна футболбозони хатти дифои Хуҷанд ба ӯ чунин мавқеияти озодро боқӣ гузоштанд ки Наврӯз тавонист бидуни муқовимати ҷиддии футболбозони хатти дифои Хуҷанд дар ин лаҳза зарбаро бо сар ҷониби дарвозаи Алексей Матросов равон кунанд. Хушбахтона ба бахти футболбозони хатти дифои Хуҷанд албатта Наврӯз ҳангоми иҷроиши зарба каме иштибоҳ кард.
ва дастаи регарта даст бошад дар даври чорякниҳоӣ бар муқобили дастаи хатлон аз шаҳри бухта рӯбарӯ шуд. онҳо дар бозии аввали худ тавонистанд бар муқобили дастаи хатлон бо ҳисоби 3-0 дар сафар ғалаба кунанд. Наврӯз Рустамов, Сафарали Каримов ва Фирӯз Раҳматов муаллифони гол шуда буданд. бозии ҷавобӣ бошад, боз ҳам ба фоидаи Регартадаст ҷамъбаст шуд. 5-1 футболбозони шаҳри Турсунзода ғалаба карданд ки голҳоро Ойбек Абдуғафоров, Абдусамад Ҳоҷибоев, Наврӯз Рустамов, Амирҷон Сафаров ва боз ҳам Ойбек Абдуғафоров ба ҳадаф расониданд. ҳамин тавр ин ду даста даври 8-якниҳоӣ ва 4-якниҳоиро пушти сар карданд. дар даври нимниҳоӣ рақиби ҳам шуданд. дар ҷуфти дигари даври нимниҳоӣ ёдовар мешавем ки ду дастаи пойтахти кишварамон намояндаи лигаи якуми футболи кишвар ки айни замон дар қатори пешсафон аст дастаи Душанбе 83 ва Истиқлол пешсафи лигаи олии футболи кишвар бозӣ доранд ки он бозӣ низ мустақиман тавассути шабакаи телевизионии футбол пешниҳоди шумо шуда истодааст. агар хоҳиши тамошо кардани онро дошта бошед метавонед аз рафти ҷараёни он бозӣ низ огоҳ шавед бо дидани ин бозӣ ба таври мустақим тавассути шабакаи телевизионии футбол. Манучер Ахмедов партофти навбатии ӯ бартараф карда мешавад ин ҳолат аз ҷониби Сафарали Каримов. Наврӯз Рустамов партофти ӯ ба Амирҷон Сафаров, муборизаи Амирҷон, туб аз майдон берун мешавад. Хуршедбек Назаров яке аз он футболбозоне ки аз ҳайати дастаи Хуҷанд ба тими миллии кишвар ҷиҳати иштирок дар ҷоми тиллоии Бангладеш даъват шуда буд. Манучер Ахмедов, Ҷаҳонгир Эргашев ва боз ҳам футболбозони Хуҷанд назорати тубро дар маркази майдон аз даст доданд. Амирҷон бошад натавонист ки бехато тубро ба ҳамдастаояш расонад. туб аз майдон берун мешавад. Саидамири Саидаҳмад партофти ӯ ва зарбаи кунҷӣ кор карданд футболбозони Регартадаст. капитани даста Сафарали Каримов аз ин кунҷ бори сеюм аст ки футболбозони Регартадаст зарбаи кунҷӣ иҷро мекунанд. партофти Каримов ба дохили ҷаримагоҳ имконият аст барои футболбозони Регар ва дарвозабон Алексей Матросов инҷо аввалин шуда ба туб мерасаду бозигари Регартадаст бошад дар баробари ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. Абдусамад Ҳоҷибоев будааст собиқ футболбозии дастаи Хуҷанд. пас аз бархӯрде ки бо Алексей Матросов дошт ӯ маз сабабгори вайрон шудани қоидаи бозӣ гардид дар дохили ҷаримагоҳи футболбозони меҳмон. Ойбек Абдуғафоров партофти ӯ ба Амирҷон Сафаров. Амирҷон бошад ба Сафарали Каримов. Каримов якеро мегузарад дар маркази майдон. бо туб ӯ қарор дорад. партофт ба канор. Ҳикматулло Расулов гузариши ӯ бисёр техникаи хуб дорад. Ҳикматулло ирсоли ӯ аммо туб то ба суроғаи дар кори рафта нарасид ва зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони Регартадаст. партофти Ҳикматулло Расулов ба дохили ҷаримагоҳ имконияти хуб аст ва довари марказ пештар аз ин садои уштраки худро баланд карда буд ва ҳоло корти зард нишон дода мешавад ба футболбозии Регартадаст. Наврӯз Рустамов бо корти зард ҷазо дода шуд ва ӯ қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд вайрон кард. ёдовар мешавем ки бинандагони арҷманд мусобиқоти ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол мисли чемпионати кишварамон байни дастаҳои лигаи олӣ аз соли 1991 инҷониб баргузор карда мешавад ва
اینجا گزارش فوتبال بسازیم دسته خوجند رو هلو میبینیم. جهانگیر ارگاش بود که خواست هجوم روی اومد یاد ولی موفق نشد. قاعده بازی ویران کردن نمیشد از جانب عبدالصمد حاجیبویف، ولی پس از اون که توپ رو گرفت عبدالصمد خود پرتافتی خطا با هم دستش انجام میدهد. ارگاشف بدون قاعده ویران کنی فوتبال بسازیم رگارتا دست توپ رو برمیگردونند. بختیار قلندرов پرتافتی او با سفرعلی کریمов نه قاعده بازی ویران نشده است. مبارزه کریمов و بختیار قلندرов аут ба фоидаи футболбозони дастаи регартадаз аст. Саидамир партофт кард ва акнун туп аз майдон берун наштааст. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ идома ёбад. зарбаи на мазарат туп аз майдон берун шуд. танҳо аз аут бояд футболбозони дастаи регар онро ба бозӣ дароранд. дар мусобиқаи ҷоми кишварамон оид ба футбол ки гуфтем аз соли 1991 инҷониб баргузор карда мешавад, воқеан ҳам ду дастае ки имрӯз ба дидори ҳам меоянд дар маҷмӯъ 10 бор ҷоми кишварро тавонистанд соҳиб шаванд. регартадас 6 дафъа ва хуҷанд 4 маротиба. Саидамир партофти ӯ ба канор. ҳикматулло расулов натавонист ки тӯбро соҳиб шавад, аммо тӯб пас аз расиш ба пои футболбозони хуҷанд аз майдон берун шудааст. аз ин рӯ аут ба фоидаи футболбозони мизбон аст. ҳикматулло мегузорад то ин ки аутро акбар бобомуродов ба бозӣ дарорад. муҳофизатгари канории дастаи регар аз самти чап аст. бахтиёр қаландаров ва далер тухтасонов муҳофизатгарони марказӣ мебошанд. партофт ба сафарали каримов, аммо каримов дар ин вазъият ба тӯб расида наметавонист. изҳори сифос мекунанд аз ин партофти ҳамдастааш, аммо чун каме сурати худро болон кард, барои сафарали каримов ҳам маълум шуд ки ба ин тӯб расида наметавонад ӯ. аз таърихи бисёр ҳам муваффақиятҳои хуби регар ва хуҷанд дар ҷоми кишварамон болотар ман истода гузаштам ва як нуктаи дигарро ҳам ба маврид аст ишора кунем ки як дафъа ҳарду ин дастаҳо барои ба даст овардани худи ҷом дар финал низ бо якдигар рӯбарӯ шуданд. партофти навбатии каримов ва зарба анҷом дода мешавад аз ҷониби наврӯз рустамов ва мебинем ки наврӯз изҳори норозигӣ карда истодааст аз чунин бозии рақибон дар нисбати ӯ дар дохили ҷаримагоҳ. аммо саёд зайниддинов довари марказ ишора мекунад ки инҷо он қадар ҳолати баҳснок набуд то ин ки мавриди бознигарии довари марказ қарор гирад. ва ҳамон бозие ки ман ишора кардам як дафъа дар финал бо якдигар рӯбарӯ шуданд, ин соли 2002 буд ки дастаи регартадас бо ҳисоби 3-1 хуҷандро тавонистааст шикаст диҳад. партофт ва касе нест дар ин мавқеъ. тӯб аз майдон берун мешавад. пас аз он ки бисёр ҳам фаъолона ҳардуи дастаҳо бозиро шурӯъ карданд, амирҷон сафаров имконият аст барои партофт кардан. амирҷон каме пештар бояд партофтро ба ҳамдастааш анҷом медод ки мебинем ҳикматулло расулов низ изҳори норозигӣ карда истодааст аз чунин бозии ҳамдастааш дар хатти ҳуҷум ва ҳоло норозигии сармураббии дастаи регартадас муҳаммадҷон ҳабибуллоев ҳам ба чашм мерасад.
ойбек абдуғафоров дар маркази майдон партофт кард ба Амирҷон Сафаров. Амирҷон тавонист тӯбро бисёр хуб нигоҳ дорад. Партофти ӯ ба Каримов. Каримов ирсол мекунад ба дохили ҷаримагоҳ, вале касе нест. ба он мавқее ки Сафарали Каримов партофт анҷом дод, касе аз ҳамдастояш қарор надоштанд. Абдусамад Ҳоҷибоев. Партофти ӯ ба Ҳикматулло Расулов. Партофти Ҳикматулло ба канор. Боз ҳам Каримовро ба ҳуҷум пайваст мекунанд. Гарчанде Сафарали Каримов қаблан дар давраи аввали қарор доштанаш дар дастаи Регар Тадас ҳамчун муҳофизатгари канорӣ аз самти рост буд, аммо махсусан мавсими ҷорӣ ин чиз бар ало ба чашм мерасад. Мавсими гузашта низ аҳёнан ӯ дар хатти ним муҳофизаи канорӣ аз самти рост бозӣ мекард, аммо мавсими ҷорӣ бештари вақт Сафарали Каримов дар нақши ним муҳофизатгари канорӣ аст ва пас аз он ки як қатор аз футболбозони Регар Тадас дар равзанаи гузариши тобистона дастаро тарк карданд, комилан Каримов ба хатти ним муҳофизаи канорӣ гузашт. Аз дифоъгари канорӣ партофт ба канор, имконияти зарба задан ҳаст ва Рустам Ризоев наҷот мебахшад ҳамдастҳояшро. бубинед чӣ гуна имконияти хуб буд барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Ҷаҳонгир Эргашев партофт кард ба Ҳасан Рустамов буд ба назарам ки зарбаро маҳз ӯ анҷом дод, вале зарбаи Рустамовро дарвозабон бартараф кард. Воқеан ҳам Ҳасан Рустамов будааст ки зарбаро анҷом дод. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони дастаи Хуҷанд. ҳоло хоҳем дид ки аз ин ҳолат онҳо чӣ гуна истифода мекунанд. вазъияти стандартӣ ё ба истилоҳ маъмулӣ. Манучер Ахмедов дар назди тӯб аст. партофти ӯ ба кунҷӣ наздики дарвоза ва ҳоло такроран боз ҳам бояд зарбаи кунҷӣ иҷро карда шавад. партофт боз ҳам ба кунҷи наздики дарвоза буд, аммо ин навбат каме баландтар, вале мебинем ҳеҷ гуна имконият нест барои футболбозони Хуҷанд. Амирҷон Сафаров ба тӯб расида наметавонад. Димитро Бандар мавқеи бисёр хуб ишғол кард. муҳофизатгари канории дастаи Хуҷанд. Эргашев бисёр хуб. партофти ӯ ба канор. ду нафар аз ҳамдастҳои ӯ дар канори рост қарор доштанд. Сафар ин Ҳасан Рустамов буд ки акнун партофтро ба канори муқобил анҷом дод, вале мебинем Ҷаҳонгир Эргашев ба ин тӯб расида наметавонист. мавсими ҷории дастаҳо дар Лигаи олии футболи кишвар се бозӣ бо ҳам анҷом доданд. дар ду бозӣ дастаи Хуҷанд ғалаба кард, аз ҷумла дар бозие ки дар марҳилаи аввали чемпионат буд 8 апрел. 2-1 онҳо дар майдони худ ғалаба карданд. инҷо партофт ба самти Амирҷон, аммо боз ҳам Сафаров ба тӯб намерасад. бозии дуюми онҳо санаи 3 июн баргузор шуд дар ҳамин варзишгоҳ. мусовӣ 1-1 ҷамъбаст гардид ва бозии охирини дастаҳо санаи 19 сентябр доир шуда буд. бо ҳисоби 0-1 Хуҷанд тавонист ғалаба кунад қабл аз бозии муҳим бар муқобили Истиқлол. ва бори чорум аст ки дастаҳо дар мавсими ҷорӣ бо якдигар рӯбарӯ мешаванд. ин навбат акнун ба фарқ аз се бозии қаблӣ дар доираи ҷоми кишвар ва дар охири ҳафтаи ҷорӣ, яъне санаи 21 октябр, боз моро бозии ҷавобии дастаҳо дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти кишвар дар шаҳри Хуҷанд интизор аст. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд бар муқобили Саидамир. бисёр дағалона бозӣ кард Каримов дар ҳамин вазъият. аз ҳисоби кортҳои зард баробарӣ ба чашм мерасад. Далер Тухтасунов. ва бубинед умуман партофтро
то бехато ба ҳамдастояш расонида натавонист, гарчанде таби дил ҳам комилан иҷро нашуд амон партофте ки аз ҷониби муҳофизатгари марказии дастаи Регар Тадаст буд ва ҳамин ҳолат акнун боиси ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд мешавад, аммо Далер дар наздикии ҷаримагоҳ ҳоло тӯбро аз майдон берун мекунад ва наметавон гуфт ки хатои худро ҷуброн кард, чаро ки то ҳанӯз хавфу хатар аз назди дарвозаи Регар Тадаст дур нашудааст. партофти Ахмедов ба дохили ҷаримагоҳ, Рустам Ризоев бартараф мекунад ва муборизаи футболбозони Хуҷанд боз ҳам идома дорад. дар наздикии ҷаримагоҳ онҳо кӯшиш мекунанд ки мавҷи дуюми ҳуҷуми худро роҳандозӣ кунанд ва муваффақ нашуданд. хуб, дар бозии охирини байни ин дастаҳо ки дар Лигаи олии футболи кишвар санаи 19 сентябр доир шуда буд, як бар сефр гуфтем Хуҷанд дар ҳамин майдон Регар Тадастро шикаст дод ва голи ягонаро Фарҳод Тоҳиров ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон баромада буд ҳамагӣ 2 ё 3 дақиқа пештар аз он дар дақиқаи 57 ба ҳадаф расонид. муборизаи Сафаралӣ Каримов ва Ҷаҳонгир Эргашев. қоидаи бозӣ вайрон шуд. қоидаи бозӣ аз ҷониби футболбози дастаи Регар вайрон шудааст. дар мубориза бо Эргашев Сафаралӣ Каримов қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло осеби бардоштаи Эргашев каме ҷиддӣ ҳам гарчанде дар ибтидо намуда бошад, вале баъдан мебинем бо ин ки табибон ёрии таҷлили тиббӣ ба ӯ расонидан, маълум мешавад он қадар ҷиддӣ нест. Эргашев аз ҷои худ пас аз чанд лаҳза боло хоҳад шуд ва имкони идома додани бозиро дорад. гарчанде бархурд бисёр ҷиддӣ буд, аммо довари марказ дар ҳамон ҳолат қоида вайронкуниро ба инобат нагирифт. танҳо аут ва Манучер омодагӣ мебинад барои партофти тӯб. Сафаралӣ Каримов бартараф кард ин ҳолатро. муборизаи футболбозони дастаи Хуҷанд дар наздикии ҷаримагоҳ ва ин навбат Димитро Бандар мубориза бурд ва имконият буд барои футболбози дастаи Регар Тадаст ҷиҳати ба ҳуҷум пайваст шудан, аммо Сафаралӣ Каримов ба ин партофти ҳамдастааш бовар накард ва суръати худро қабл аз он ки ба самти партофти ҳамдастааш шурӯъ кунад аллакай боз дошта буд. вале чун баъдан эҳсос карду дарк намуд ки ин ҳуҷуми бисёр хуби ояндадор буд, аллакай дер шуда буд барои Каримов, чаро ки ӯ суръати худро коҳиш дод ва ба самти тӯб он қадар майли зиёд ҳам накард. акбар Бобомуродов тӯбро дар майдон нигоҳ медорад. Абдусамад Ҳоҷибоев имкони партофт кардан ба канори рост ҳаст. Абдусамад каме боз истод ва акнун тавассути Оибек Абдуғаффоров мехоҳад ирсол анҷом дода шавад. бисёр хуб, Сафаралӣ Каримов аввалин шуда ба тӯб мерасад ё на? На, Алексей Матросов инҷо ҳолатро дуруст баҳо дод дарвозабони Хуҷанд ва аввалин шуда ба тӯб расиду онро аз майдон берун кард. яке аз беҳтарин дарвозабонҳо дар Лигаи олии футболи кишвар Алексей Матросов аст. аз ҳама камтар ба тури дарвозаи худ гол сар додааст дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ҳамон дар мавсими ҷорӣ. ин як бозёфти ҳақиқии дастаи Хуҷанд буд дар равзанаи гузариши зимистона ки ин дарвозабон ки аслан аз кишвари Эстония аст ба тими мазкур пайваст шуд.
ва бубинед чӣ гуна боз ҳам гузариши навбатии футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Дилшод Бозоровро аз по афтониданд ин навбат. ҳолатҳои стандартӣ ё ин ки ба истилоҳ маъмулӣ бо иштироки футболбозони Хуҷанд хело ҳам зиёд шуданд. Манучер Ахмедов дар назди тӯб аст. Капитан шояд ин навбат тасмим гирад ки зарбаи мустақим анҷом диҳад. Бале ҳамин тавр ҳам ҳаст, вале хело ноаниқ. беҳтар мешуд ки мисли ҳолатҳои қаблӣ Манучер партофт мекард ба ҳамдастаҳояш. Манучер дар бозиҳои гурӯҳии ҷоми тиллои Бангабанду дар ҳайати асосии тими миллии кишварамон бозӣ кард. Вале баъдан дар бозии даври нимниҳоиву финал ӯ дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ монд. ва ҷои ӯ Табрези Давлатмир муҳофизатгари канори Истиқлол дар канори чапи хатти дифои кишварамон дар бозиҳо бар муқобили Филиппину Фаластин иштирок кард. Амирҷон Сафаров қоидаи бозиро вайрон мекунанд футболбозони дастаи Хуҷанд. ин легионери ӯзбекистонии даста Обиҷон Ҳакимов буд. ва дастгирии мухлисони дастаи Регартадаст то рафт бештар шуда истодааст. гарчанде дар оғози бозӣ дар варзишгоҳи Талко Арена шумораи мухлисон он қадар зиёд набуд. бо гузашти чанд дақиқа пас аз шурӯи бозӣ мебинем теъдоди хело ҳам чашмраси мухлисон ба варзишгоҳ ташриф оварданд. акнун зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки футболбозони дастаи Регартадаз аст. шояд онҳо низ тасмим гиранд ки аз ин масофа зарбаи мустақим ҷониби дарвоза равон кунанд. шояд ҳудуди 35 метр аст масофа ё ин ки 30 метр аст то дарвозаи Алексей Матросов. биёед бубинем. зарбаи мустақим аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев анҷом дода шуд, вале тӯб ба девори дифоӣ расида бармегардад. Ҳоҷибоев ду нафара ба ӯ фишор меоранд футболбозони Хуҷанд, аммо натавонистанд ки тӯбро аз ӯ гиранд. Абдусамад Ҳоҷибоев ин навбат акнун тӯбро аз даст медиҳад. ӯ ҳамдастаҳояш дар ҳоли дифоъ кардан ҳастанд. имконият барои футболбозони Хуҷанд. зарба ва гол! чӣ гуна имконият буд барои Дилшод Бозоров ва ӯ ба танҳоӣ дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Регартадаст ҳамин ҳолатро ҳаллу фасл кард. ба танҳоӣ оғози ин ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд аз иштибоҳ ё хатое ки дар маркази майдон Абдусамад Ҳоҷибоев ба он роҳ дод шурӯъ шуд. Ҳоҷибоев назорати тӯбро аз ихтиёри худ берун кард, вале баъдан ишора намуд ки пои ӯро футболбозони рақиб зер карданду худ нишаст, барнагашт ба хатти дифоъ кӯмак расонад ба ҳамдастаҳояш ва Обиҷон Ҳакимов дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Регартадаз мебинем Бозоров Дилшод тавонист ба танҳоӣ футболбозони хатти дифоъи дастаи Регартадазро гузариш кунад ва бо ҳамин голи аввалини бозии имрӯзаро ӯ ба ҳадаф расонид. Хуҷанд ба пеш мебарояд дар бозии нахустини даври нимниҳоӣ ҷоми кишвар дар сафар бар муқобили Регартадаз. як беаҳамиятӣ, як иштибоҳе ки футболбозони Регартадаз доштанд боис бар он шуд ки чунин ҳуҷуми хавфноки футболбозони Хуҷанд ба вуҷуд ояд ва алоҳида дар рафти ҳамин ҳуҷум иштироки Ҷаҳонгир Эргашевро ҳам метавон қайд кард. партофти ӯ буд ки пас аз он Дилшод Бозоров ба задани гол даст ёфт. бо ҳамин бубинед ҳисоб кушода шуд дар ҷараёни бозии имрӯза. Димитро Бандар, партофти ӯ ба Фарҳод Тоҳиров. Тоҳиров бошад боз ба канор. Ҷаҳонгир Эргашев
партофт карда мешавад ба дохили ҷаримагоҳ ва муборизаи Каримовро дидем, аммо Рустам Ризоев партофти ҳам дасташро ба даст гирифт. Аслан муборизаи ду Каримов буд. Сафарали Каримов аз ҳайати дастаи Регартадас ва рақиби ӯ Дилшодҷон Каримов аз ҳайати дастаи Хуҷанд. Дилшод Каримов, гузариши ӯ аз канор, аммо Бахтиёр Қаландаров Саид Амирро тавонист кӯмак кунад ҳамдастаи дигарашро ва ин хавфу хатар бартараф карда мешавад. Хуршед Бекназаров партофти ӯ ба канор, аммо дар ин вазъият Рустам Ризоев тӯбро ба дасти худ гирифт. Ҳикматулло Расулов тавассути канор имкони идома додани ҳуҷум ҳаст. Партофт ба Ойбек Абдуғаффоров, гузариши Ойбек ва нафари сеюм нагзошт ки Ойбек ҳаракатҳои худро ҷониби дарвозаи Хуҷанд идома диҳад. дар оғози қисми аввали бозӣ чанд вазъияти хавфнокро бо иштироки футболбозони Регартадас дида будем. Албатта онҳо бештар фаъол буданд, аммо баъдан ҳамин фаъолии онҳоро меҳмонон бо ин ки дақиқаҳои аввал пушти сар шуд тавонистанд бартараф кунанд. Бисёр хуб Бахтиёр Қаландаров бозӣ мекунад. Партофти ӯ ба Ҳикматулло Расулов, ирсоли ҷавобии Ҳикматулло ба дохили ҷаримагоҳ. Мубориза, имконияти зарба задан буд барои Ойбек Абдуғаффоров, аммо Ойбек ба таври зарурӣ зарбаро анҷом дода натавонист. Ҳоло фурсати навбатӣ барои бозигарони Регартадас, аммо боз ҳам аз имконияти худ онҳо истифода карда наметавонанд. ҷавоби футболбозони Хуҷандро мебинем. Дарҳол аксул ҳуҷум. Дилшод Бозоров тӯбро ба Ҳасан Рустамов баргардонид, аммо дифоъгарони Регартадас низ сари вақт тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. Амирҷон Сафаров бисёр хуб. ду нафар бар муқобили ӯ қарор доранд, аммо Амирҷон тӯбро нигоҳ дошт дар ихтиёри худ. Акнун Ҳикматулло Расулов ва қоидаи бозиро бар муқобили ним муҳофизатгари Регар Димитро Бандарвайрон мекунад. Зарбаи ҷаримавӣ. Расулов тасмим мегирад ки аз ин масофа партофт кунад ба дохили ҷаримагоҳ ё ин ки зарбаи мустақим иҷро карда шавад. бештар аз ин ишора кард ки зуд мехоҳад тӯбро ба бозӣ дарорад, аммо баъдан довари марказ ишора намуд ки танҳо пас аз ишораи ӯ бояд зарбаи ҷаримавӣ иҷро карда шавад. Ҳикматулло Расулов дар назди тӯб қарор дорад. Тамоми варзишгоҳи Талко Арена мухлисони дастаи Регартадас албатта аз бозигаронашон голро интизоранд. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин вазъият бартараф мешавад. ва бо ҳамин садои уштаки довари марказ баланд шуд ки аз анҷоми қисми аввали бозии даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон байни дастаҳои Регартадас ва Хуҷанд дарак медиҳад. дар қисми аввал мо танҳо шоҳиди як гол шудем ки Дилшод Бозоров муаллифи он шуд. ҳоло бошад танаффус ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем.